Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ зиёда аз 80% аз шумораи умумии интихобкунандагон иштирок намуда, ба ҷонибдорӣ аз номзади арзандаи худ овоз доданд. Имрӯз дар толори Маркази тадқиқоти стратегӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки роҳбарият ва аъзои Комиссияи марказии интихобот ва раъйпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони ҳизбҳои сиёсӣ, мушоҳидони байналмилалӣ ва намояндагони воситаҳои ахбори оммаи ватанӣ ва хориҷӣ нишасти хабарӣ вобаста ба эълони натиҷаҳои пешакии интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид. Натиҷаҳои пешакии интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистонро, ки 11 октябр баргузор гардид, раиси Комиссияи марказии интихобот ва раъйпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон Бахтиёр Худоёрзода чунин шарҳ дод. Хонумон ва ҷанобон, меҳмонони гиромиқадр, муҳтарам намояндагони воситаҳои ахбори омма, ба брифинги Комиссияи марказии интихобот ва раъйпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ намуда, дар бораи ҷамъбасти натиҷаи пешакии интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот пешниҳод менамоем. Ҷаласаи якҷояи Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон 6 августи соли 2020 бо истифода аз салоҳияти конститутсионии худ интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба рӯзи 11 октябри соли ҷорӣ таъин кард. Новобаста аз мушкилиҳои пандемияи COVID-19, интихобот дар фазои озод, суботу оромӣ, якдигарфаҳмӣ, шаффоф ва демократӣ бо иштироки фаъоли интихобкунандагон баргузор гардид. Интихобот бо риояи чораҳои пешгирии пандемия, ки Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар карда буд, сурат гирифт. Тибқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон, ташкил ва гузарондани интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба зиммаи Комиссияи марказӣ ва комиссияҳои поёнии интихобот гузошта шудааст. Комиссияҳои интихоботӣ чорабиниҳои асосиро доир ба тайёрӣ ва гузарондани интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон марҳила ба марҳила дар муҳлатҳои муқарраркардаи қонунгузорӣ иҷро намуданд. Комиссияи марказӣ бо мақсади татбиқи якхелаи қонунгузории интихобот барои дар сатҳи баланд ташкил ва гузарондани интихобот зиёда аз 22 номгӯи дастурамал, қоида, тартиб, роҳнамо, тавсия, ҳамчунин овезҳои плакатро барои комиссияҳои поёнии интихобот таҳия ва тасдиқ намуда, бо теъдоди зиёда аз 705 ҳазор нусха чоп ва дастрас гардонид, ки ин иқдом барои фаъолияти муназзами комиссияҳои интихобот ва субъектони раванди интихобот таъсири мусбат расонид. Ба маъракаи интихоботӣ зиёда аз 160 нафар коршиноси соҳаи интихобот аз ҳисоби ҳуқуқшиносону сиёсатшиносон, собиқадорони соҳаи интихобот, занону ҷавонон, мутахассисони соҳаҳои гуногун ва намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ сафарбар карда шуданд. Комиссияи марказӣ ҳамбаста бо коршиносон масъалаи фаъолгардонии электоратро дар меҳвари коргузории худ қарор дод. Барои шарҳу тавзеҳи қонунгузории интихобот, ҷанбаҳои гуногуни раванди интихобот, бахусус ҳуқуқи интихоботии шаҳрвандон, аъзои Комиссияи марказӣ, коршиносон ва шахсони масъули дигар бо интихобкунандагон дар се давра мулоқот, семинар, вохӯриҳо баргузор намуданд. Бо мақсади тақвияти ин фаъолият аз тариқи воситаҳои ахбори омма маводи иттилоотӣ, аз ҷумла тавассути шабакаҳои телевизионии Тоҷикистон, Сафина, Ҷаҳоннамо, Синамо, Душанбе, Хатлон, Суғд, Бадахшон, Радиои Тоҷикистон, нашрияҳои ватанӣ мусоҳиба, гузоришу мақолаҳо пешниҳод гардида, роликҳои телевизионӣ ва радиоӣ омода ва пахш карда шуданд. Дар 36 ролики телевизионӣ ва 22 ролики радиоӣ интихобкунандагон бо мазмуни қонунгузории интихобот, маълумотҳои иттилоотӣ дар бораи номзадҳо ба мансаби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, раванди интихобот, аз ҷумла ҳуқуқи интихоботӣ ва бо тартиби овоздиҳӣ шинос карда шуданд. Дар рӯзномаҳои Ҷумҳурият, Садои мардум, Народная газета, Халқ овозӣ ва дигар рӯзномаҳои кишвар зиёда аз 2000 мақола, гузориш, мусоҳиба ва дигар маводи иттилоотӣ дар бораи қонунгузории интихобот, нақши калидии интихоботи президентӣ дар рушди ҷомеа, ҳуқуқҳои интихобкунандагон, Маълумотҳои комиссияи марказӣ мунтазам чоп шуда, шаҳрвандон дар бораи ҷараёни интихобот огоҳӣ ҳосил менамуданд. Бо қарорҳои комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ дар ҷумҳурии 68 ҳавзаи интихобот оид ба интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба ҳамин миқдор комиссияҳои ҳавзаи интихобот таъсис дода шуданд. Маълумот дар бораи ҳавзаҳои интихобот, мавқеи ҷойгиршавии онҳо ва миқдори пешакии интихобкунандагон дар матбуот чоп ва дар сомонаи комиссияи марказӣ ҷойгир карда шуд. Комиссияи ҳавзавии интихобот дар ҳудудҳои ҳавзаҳои дахлдор 3375 участкаи интихоботро ташкил карданд. Дар асоси пешниҳоди Вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби комиссияи марказӣ дар 29 давлати хориҷӣ 39 участкаи интихоботӣ ташкил карда шуд. Бо мақсади боло бурдани нақши занон дар интихобот ба ҳайати комиссияи марказӣ 28,5%, комиссияҳои ҳавзавии интихобот 44,8% ва комиссияҳои участкавии интихобот 42% занон шомил гардиданд. Комиссияи марказӣ бо Кумитаи ҷавонон ва варзиш аз ҳисоби ҷавонон ба раванди интихобот 10 000 волонтёрро ҷалб кард. Дар ҳамкорӣ бо Вазорати маориф ва илми мамлакат дар тамоми донишгоҳу донишкадаҳои олии ҷумҳурӣ бори нахуст гӯшаи интихобкунандагони ҷавон ташкил карда шуд, ки дар онҳо маълумоти иттилоотӣ ва тавзеҳотӣ дар бораи интихобот дарҷ гардид. Дар се давра дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Хатлон, Суғд, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ бо раисон, муовинони онҳо, котибон ва аъзои эҳтимолии комиссияҳои поёнии интихобот семинарҳои омӯзишӣ баргузор карда шуд, ки дар онҳо зиёда аз 35 000 нафар иштирок намуданд. Комиссияи марказӣ дар ҳамкорӣ бо Вазорати идораҳои дахлдор, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо ва мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот комиссияҳои поёнии интихоботро бо бино ва таҷҳизоти зарурӣ таъмин намуданд. Фаъолияти ошкоро яке аз принсипҳои асосии таъмини шаффофияти интихобот мебошад. Аз ин рӯ сомонаи комиссияи марказӣ дар давраи тайёрӣ ва баргузории интихобот ҳамаи ҷанбаҳои фаъолияти онро вобаста ба раванди интихобот инъикос намуд. Дар сомона зиёда аз 40 санад ҷойгир карда шуд ва зиёда аз 87 000 нафар бо он шинос шуданд. Барои тақвият бахшидан ба таъмини иҷрои ин принсип замимаи мобилии интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон 2020 амал дошт, ки дар он қонунгузории интихобот, як қатор дастурамал ва дигар санадҳои комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ дар бораи марҳилаҳои интихобот ва иштирокчиёни раванди он ва дигар маводҳои иттилоотӣ ҷой дода шуда, интихобкунандагон аз он ройгон истифода бурданд. Ҳамчунин дар ин раванд саҳифаи алоҳида дар шабакаи Фейсбук интихоботи президенти Тоҷикистон 2020 низ нақши таъсирбахш гузошт. Давоми 2 моҳи фаъолияти саҳифаи номбурда зиёда аз 1,5 миллион нафар истифодабарандагон бо маводи интихоботӣ шинос шуда, оид ба мазмуни онҳо мубодилаи афкор менамуданд. Робитаи мутақобилаи электронӣ дар масъалаи табодули иттилоот бо комиссияҳои ҳавзавии интихобот пайваста амал мекард. Дар Агентии миллии иттилоотии Тоҷикистон Ховар зерраваи махсус интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон 2020 амал дошт, ки дар он тамоми ҷанбаҳои раванди интихобот дар ҳудуди ҷумҳурӣ инъикос карда мешуд. Бо мақсади истифодаи платформаҳои ҷамъиятӣ дар ташкил ва гузаронидани интихобот комиссияи марказӣ бо созмонҳои ҷамъиятӣ, аз ҷумла бо ташкилотҳои ҷамъиятии занон, ҷавонон, шахсони имконияташон маҳдуд ҳамкории ҳаматарафаро ба роҳ монд. Дар доираи ҳамкорӣ бо ташкилотҳои ҷамъиятии ҷавонон, мақомоти кор бо занон ва оила, илова ба фаҳмондадиҳии қонунгузории интихобот, зиёда аз 170 000 варақаи иттилоотӣ, буклетҳо чоп ва паҳн карда шуданд. Бо ҷавонон ва занон дар мавзӯъҳои занон ва интихобот, ҷавонон ва интихобот, ҳуқуқи интихоботии худро шинос, ҳуқуқи интихоботӣ василаи татбиқи сиёсати гендерӣ, фаъолнокӣ дар интихобот, нишонаи камоли ҳуқуқӣ ва сиёсӣ семинарҳо баргузор гардиданд. Муҳтарам иштирокчиёни брифинг, аз рӯи тартиб ва муҳлати муқаррарнамудаи қонунгузории интихобот, марҳилаи пешбарӣ намудани номзадҳо ба мансаби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз санаи 6 августи соли 2020 оғоз гардида то 10 сентябри соли 2020 идома ёфт. Аз 14 субъекти дорои ҳуқуқи пешбарии номзад ба мансаби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон 6 ҳизби сиёсӣ, Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон ва Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон аз он истифода карда 6 нафар номзадро ба мансаби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбарӣ намуданд. Гурӯҳҳои ташаббускор сари вақт таъсис дода шуданд ва онҳо бо бланкаҳои шаклашон аз ҷониби Комиссияи марказӣ тасдиқшуда оид ба ҷамъоварии имзоҳои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ҳуқуқи интихобот доранд, бо миқдори басанда таъмин карда шуданд. Дар ҷараёни ҷамъоварии имзоҳои шаҳрвандон ба ҷонибдории номзадҳо ба мансаби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Комиссияи марказӣ ягон муроҷиат ворид нашудааст. Дар муҳлати муқарраргардаи қонунгузории интихобот 6 ҳизби сиёсӣ ва 2 иттиҳодияи ҷамъиятӣ ҳуҷҷатҳои заруриро барои ба қайдгирии номзадҳо ба мансаби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Комиссияи марказӣ пешниҳод карданд. Пас аз омӯзиш ва санҷиши ҳаматарафа бо қарорҳои Комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ аз 13 сентябри соли 2020 Латифзода Рустам Барот, ки аз ҷониби ҳизби аграрии Тоҷикистон, Ғаффорзода Абдуҳалим Розиқ, ки аз ҷониби ҳизби социалистии Тоҷикистон, Эмомалӣ Раҳмон, ки аз ҷониби Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон, Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон ва Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, Раҳматзода Рустам, ки аз ҷониби Ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон, Абдуллоев Мироҷ Санонович, ки аз ҷониби Ҳизби коммунистии Тоҷикистон номзад ба мансаби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбарӣ гардиданд, ба қайд гирифта шуданд. Дар Комиссияи марказӣ дар рӯйхати 66 нафар шахсони бо эътимоди номзадҳо, ки аз онҳо 16 нафар занонанд, ба қайд гирифта шуданд. Комиссияи марказӣ ба қайдгирии номзади пешбарӣ гардида аз ҷониби Ҳизби демократии Тоҷикистон Усмонзода Саидҷафаров бинобар сабаби пешниҳод нагардидани миқдори зарурии имзои интихобкунандагон ба тарафдориаш дар асоси талаботи моддаи 66 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон рад кард. Ахборот дар бораи ба қайд гирифтани номзадҳо ба мансаби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи талаботи моддаи 25 қонуни конститутсионӣ дар бораи интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар нашрияҳои расмии ҷумҳуриявӣ Ҷумҳурият, Садои мардум, Народная газета, Халқ овозӣ чоп ва дар сомонаи Комиссияи марказӣ ҷойгир карда шуд. Комиссияи марказӣ бо мақсади ташкили шароити баробар барои ҳамаи номзадҳои ба қайд гирифташуда тибқи қонунгузории интихобот тартиби ташкил ва гузаронидани ташвиқоти пеш аз интихоботиро тасдиқ намуд ва он мавриди амал қарор дода шуд. Ба ғайр аз роҳандозии таблиғоти пеш аз интихоботӣ, ҳамчунин плакатҳои ягонаи иттилоотии муқарраркардаи Комиссияи марказӣ бо расми номзадҳо, маълумоти тарҷумаи ҳоли онҳо бо шумораи зиёда аз 75 ҳазор адад чоп гардида, дар ҳудуди 68 ҳавза ва 3375 участка интихоботӣ паҳн карда шуданд. Аз 15 сентябри соли 2020 номзадҳо ва шахсони бо эътимоди онҳо дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Хатлон, Суғд, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ бо интихобкунандагон зиёда аз 1000 вохӯрӣ гузарониданд. Дар асоси қонунгузории интихобот бо қарори Комиссияи марказӣ ба ҳар як номзад дар шабакаҳои телевизионии Тоҷикистон, Сафина, Ҷаҳоннамо, Синамо, Душанбе ва Радиои Тоҷикистон барои муаррифии барномаи пеш аз интихоботӣ 40 дақиқа, барои шахсони бо эътимоди онҳо 20 дақиқа вақти эфирии ройгон муқаррар гардид. Номзадҳо ба мансаби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шахсони бо эътимоди онҳо вақти эфирии ройгон ҷудо шуда, инчунин имконоти рӯзномаҳои ҷумҳуриявиро истифода бурда, барномаҳои пеш аз интихоботии худро ба шаҳрвандон муаррифӣ карданд. Ҷараёни интихоботро мушоҳидони байналмилалӣ аз Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Ассамблеяи байнипарлумонии Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, Созмони ҳамкории Шанхай, Комиссияҳои марказии интихоботии Федератсияи Россия, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Афғонистон, сафоратҳои давлатҳои хориҷии муқими Тоҷикистон иборат аз 159 нафар мушоҳида намуданд. Бо мақсади саривақт ва босифат баррасӣ кардани муроҷиатҳои интихобкунандагон доир ба баррасии арзу шикоятҳо бо мақомоти судӣ семинарҳои омӯзишӣ, ҳамчунин бо ин ҳадаф дар назди Комиссияи марказӣ ва Прокуратураи генералӣ гурӯҳҳои алоҳидаи корӣ ташкил карда шуданд. Дар раванди интихобот ба Комиссияи марказӣ 2 муроҷиат ворид гардид ва ба муроҷиаткардагон тартибҳои пешбарии номзад ба мансаби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва тасдиқи шахсони бо эътимоди онҳо шарҳу тавзеҳ дода шуд. Ба мақомоти судӣ ва прокуратураи генералӣ вобаста ба баргузории интихобот арзу шикоят ворид нагардидааст. Барои тақвият бахшидан ба шаффофияти интихобот, раванди онро зиёда аз 15 000 мушоҳидони миллӣ ва зиёда аз 1300 намояндагони 7 субъекте ки ба мансаби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон номзад пешбирӣ кардаанд, мушоҳида намуданд. Илова бар ин, номзадҳо ба мансаби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндагони онҳо шиору плакатҳои ташвиқотиашонро ба таври васеъ дар тамоми ҳудуди ҷумҳурӣ паҳн карданд. Барои огоҳ намудани интихобкунандагон дар бораи вақти овоздиҳӣ аз ҷониби комиссияҳои участкавии интихобот ба онҳо саривақт хабарнома фиристода шуд ва аз рӯзи 29 сентябри соли 2020 тавассути алоқаи мобилӣ равон кардани СМС паёмак роҳандозӣ гардид. Овоздиҳӣ бо риояи қонунгузории интихобот дар участкаи интихоботӣ рӯзи 11 октябри соли 2020 аз соати 6 оғоз гашта то соати 20 идома ёфт. Ҳамаи комиссияи участкавии интихобот баъд аз анҷоми овоздиҳӣ аз рӯи муқаррароти қонунгузорӣ дар бораи интихобот натиҷаи овоздиҳиро дар ҳудуди ҳар як участка ҷамъбаст карда, протоколҳо тартиб дода, онҳоро ба комиссияи дахлдори ҳавзавии интихобот дастрас намуданд. Баъди ҷамъбасти натиҷаи интихобот дар комиссияи дахлдори ҳавзавии интихобот протоколҳои ҷамъбастии ҳар як ҳавза ба Комиссияи марказӣ фиристода шуданд. Комиссияи марказӣ дар асоси протоколҳои комиссияҳои ҳавзавӣ натиҷаи пешакии интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистонро муайян кард. Аз рӯи ҳуҷҷатҳои пешниҳодшуда аз 4 943 289 интихобкунандаи ба рӯйхати интихобкунандагон дохил карда шуда, дар интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон 4 221 076 нафар ширкат варзиданд, ки ин 85,39% фоизи шумораи умумии интихобкунандагони ба рӯйхат гирифташударо ташкил медиҳад. Ҳамин тавр, тибқи талаботи моддаи 66 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва қисми дуюми моддаи 34 Қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон бо қарори Комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуда дониста шуд. Комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ миқдори овозҳои ба тарафдорӣ ва миқдори овозҳои зидди ҳар як номзад додашударо ҳисоб намуд, ки натиҷаи пешакии он чунин мебошад. Абдуллоев Мироҷ Санонович тарафдор 49 212 нафар, 1,17%. Ғафорзода Абдуҳалим Розиқ тарафдор 62 835 нафар, 1,49%. Латифзода Рустам Барот тарафдор 127 746 нафар, 3,03%. Раҳматзода Рустам тарафдор 90 587 нафар, 2,15%. Эмомалӣ Раҳмон тарафдор 3 837 927 нафар, 92,92%. Асоси талаботи қисми дуюми моддаи 66 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва қисми сеюми моддаи 34 Қонуни Конститутсионӣ дар бораи интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ қарор қабул кард, ки Эмомалӣ Раҳмон аз рӯи натиҷаи пешакии интихобот бо гирифтани 3 837 927 нафар, 92,92% овози интихобкунандагон дар овоздиҳӣ иштирок карда, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон интихобшуда ҳисобида шавад. Комиссияи марказии интихобот ва райпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон Ба мардуми Тоҷикистон барои иштироки фаъолона дар тамоми марҳилаҳои раванди интихобот изҳори сипос менамояд. Инчунин ба ҳайати комиссияҳои поёнии интихобот, коршиносон, ҳизбҳои сиёсӣ, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ, ҷомеаи шаҳрвандӣ, мушоҳидони байналмилалию миллӣ, намояндагони воситаҳои ахбори омма ва ҳамаи онҳое, ки бо иштироки фаъолонаи худ барои дар вазъияти ором ва дар фазои субот, якдигарфаҳмӣ, озодона, демократӣ ва шаффоф баргузор гардидани интихобот саҳм гузоштаанд, миннатдории худро баён менамоем. Аз таваҷҷӯҳатон сипосгузорам. Бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барнома